Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои канали Топ Мошино. Хуш омадед ҳама ба канал. Дар омадан баробар як дона лайк бизанед бародари азиз. Дар навори имрӯза якчанд мошинора бартон пешниҳод мекунем ва хиди ҳозир дар мошин бозор қарор дорем. Якчанд мошинора хиди ҳозир дар навори дагем. Бародаро фоди хатам шукнем вагон ай мега. Оли мақсад ягон кор кардин аст. Навори мошино. Илтимос ранг ҳар вақта лайк монен, шахсоне ки меҳмонен якми бор дар канали мо бошем, подписатсия кунен, кнопкаи сир хазер кунен. Фикротона нависонен бо иншалло ки дери ба соатҳои 12 Москвара бо навори мошин бозору мошинои фурӯширо бисёртар бартон пешниҳод мекунем. Навор беҳтарин омага фикр мекунем махлутон мешавад. 1 дақиқа вақти шуморо мегирем, лайка бизанен, як кӯтоҳ реклама тамошош кунен, бударши навора тамошо кунен. Ҳолати як бор дигар салому алайкум бародарои азиз, узри зиёд 1 дақиқа вақти қиматбоҳои шуморо мегирем. Бародарои азиз бо диққаттар гӯш кунен. Рӯзи 9 феврал соати 20:00 финал бозии ҳанами мошинои бародарои азиз. Шахсоне ки намедонен метавонен ҳар якта иштирокчӣ бошен. Нархи билет 250 рублай бародарои азиз. Беҳад арзон ба ҳама дастрас. 2899 дона общий билет ва 63 дона приз, 3 дона мошин бародарои азиз. як бор любой тад мошиноро бинен, боварӣ дорум маҳқултон мешавад ба 250 рубл. Чунин мошиноро гуфти гапо ягон каналда намеёбем бародарои азиз. Бародарои ҷон 60 дона конверти плида, пли як мошинда, конвертҳои пли ва 3 дона мошин. Главни шоҷоиза сечка, 4 диска балони нав, диска балонои пресиз заводской, объем ДВД ба тамоми санаташ, клёнка печ меё қабул мекунӣ, димаш хеҷбек беҳади бад кузуфуш тоза, усто қадимиён проверка кунед, 4 диска балони нав, краска начука кор надоро бародарои салониш тоза, обсветка, задни камера, ҳама чи қонун қоидаш хатим, моторш 1.6 инжектор, газ, бензин ҳардуш кор мекунад бародарои азиз. Ҳуҷҷат ҳам ҳардушон доранд ҳар мошино. Сеимаш бародарои азиз 12 гарени бад зурай. Ба чӣ сабаб? Ба сабабе ки мотор приора, бакова приора, ҳама чиз приора карга. Хулоси гап ҳозир метавонен иштирокчӣ бозишен. Ҳамин се мошин 9 феврал 100% финал бародарои азиз. Билетош гарени кам монда 1000 дона мумкин максимали мондагӣ боша. Ҳаракат кунем, билет бигирен 250 хати бовар ки бародари азиз ҷои рискш нест. Не ки соҳиби мошин мешавед, иншалло ки рӯзи 10 яъне ки меои калити мошина мегирӣ. 3 дона мошин 250 рубл. Чекотон равон кунен 40 секунд ё ки 1 дақиқада иштирокчии бозӣ мешавем. Билетотон меам. 3 мошин набояд мошинро тамошо кунен. Лайк обязательно занен. Ҳар як тад бародари азиз просто так тамошо накунед. خیلی جای ریسک هم نیست. بعد 150 به صاحب ماشین میشه 100%. خداوند نگهبان بعد کسی که 10 دونه گرفتنیه 1 دونه توفه کرده میشه 4 دونه بلیت 1000 روبل. رقمای واتساپ زبربانک هسته کارت ملی بالود 714 4101 شخصانی که تویشون بلیت گرفتنیان همون رقم رو میتونین پول پارتون سلامت و زنده باشین. با در آخری نوار برادر عزیز ما یک بار دیگه استارتی ماشین رو میمونم. دوستان گرامی قدر لایک حتمی شیر نر بپلای التماس پیش نوار سر کردن همچو برادرانه لایک التماس زنین. навора шурӯъ мекунем. ҳаваз 2107 якм мошини фурӯшиай. илтимос охира тамошо кунед. бисёртар дар навор мошинои мошинбозоре ки имрӯз хиди ҳозир ба навор гуфтагем пешниҳодтон мекунем. гап зиёд намекунем. 07 соли соли 2003 объём моториш 1.6 обсӯзишвориш бензини холияй газ умуман надора коробкаш механик. бигем камтар мошин кордор ҳаст. хеле пули зиёд расход намекунем. ҳамин сурат дар чизе ҳаст маълум ай бародарои ҷон мақсад нарӯшка краска он чӣ кор надора чизе ки ҳаст мебинен. ҳолат беҳтарин бародарои азиз. коробкаш механик такрор мекунем. ёвон да қарор дорад мошин 7000 сомон гуфтасе 47000 рубли русия мешавад. нархаш арзон фикр мекунам. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин ҳолати хубай, документош ҳам мои дигаи ягон проблема надора. ҳолат чизи аз сурада ҳам хелай рақамошон ҳастай. касе ки харидорин маъқултон шуда боша метавонен дар тамосен занг занен бупурсон шавен. دوستای عزیز هر یک نوار در قید میکنم. بسیار برادرها اهمیت نمیدن. التماس همیشه اهمیت بدین. 60% شما مهمونین 40% تون برادر عزیز در کانال подписаться کردین. یعنی که 60% تونه التماس خواهش برادر جان یک دونه لایک بزن. همین کامنتر داد. هم تاگ نگاه که کنوپکای سرخای. обязательно شیر بچه‌م کنوپکای سرخای یا بار زیر که подписаться را لایک همون فکر تنویس. ان شاء الله که باید چیزی را بگم که با بگاه با ساعت‌های سر با ماشینای فروشی و ماشین بازار بسیارتر ماشینای فروشی و ماشین بازار با بناور میگیریم. انتظار شین حتما کامنتر در فکرتون نویسین. براتونار подписаться را فراموش نکنید. برادرای جان نوار ادامه میتیم. بهرتون پیشنهاد میکنیم. واز 2104 را که سال برایش ماشین سال 2004 مای объем моторش 1.6 інжектор. سوزشوارش هم بنزین هم گاز هر کار میکنن. коробкаш механик мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри ҳисорда айни ҳол қарор дорад. 14000 сомон гуфтасе 95000 рубли русӣ мешавад ба қарби имрӯза. соҳиби мошин қайд карда ки газ бензин чотка кор мекунад. 4 диска балони нав,
нақадои мошин документош як моҳи дигар мондагии мошин боз муомила ҳам дора, яъне ки 14000 хушрӯ савдо мешавад. рақамошро рӯи экран мондагии саволои иловагӣ бошад харидории аниқ бошен, метавонен занг занен, қатъи худчон савдо кунен, муомила кунен. бародарое ки лайк намудем то ҳозира як бор ҳаматон хоҳиш ҳамун таги комментара бинен, лайк намунем, меҳмон боши шербача зангулачара пахш ки ҳар рӯз навор дорем, то ки як мешида тамошо кунӣ мошиниҳои арзону успед кунӣ харид. любителои приора дар канал бисёрам бардур азиз, мо ҳам тасмим гирифтем ки монем якчандта. бо диққаттар тамошо кунем бардур азиз, на баҳртон якта лада приора пешниҳод мекунем ки соли 2009 пони 16 кг бернаш объёмаш 1.6 бензин газай коробкаш механик мошина. мошин ҳолати беҳтарин, қарордора мошин дар шаҳри бохтар. 26000 сомон нархи мошина гуфтеса 178000 рубли русиям мешавад. зои мошин қайд карда ки ҳуҷҷатош яксолаи мошина, гази евро 4 дора, рул гидравлик, электропакет полностью 4та, пусидагӣ надора мошин, мотор, коробкаш ягон айб надора ва бисёр мошинам савдо намешавад. мегзара, лекин бисёри баъд не бардор азиз. маълумотҳои бисёртара метавонен, рақамошон ҳаст, суратошон ден, занг занен ва пурсон шавен. ҳатман фикротонро нависонен кадом мошина мехоҳиндан ва хоҳиш мекунам навора то охира тамошо кунед, барое ки мошинои худи ҳозир навор гирифтем, баҳртон пешниҳод кардаги мошин бузор бо диққат тамошо кунед. бардорое ки дайбо матиз мепурсиден, якта состоянии зури баша пешниҳодтон кардем. ба чӣ сабаб? Ба сабабе ки автомата бисёртон автомат пурсидем ва матизҳои якчанд бародар сеян мепурсидем. бардор азиз, се то расчётҳои ай 40 то 60 бигирен, потолок ам 40000 да миёвен, ҳоли бокуш мекунем ҳамта ғалтит пешниҳод кунем, бисёртар серам мепурсен. дайбо матиз бардор азиз, соли 99 май, объём моторош ягай, ҳам бензин дора, ҳам газ. бовар кунен ин мошин агар фикр мекунам соҳиби мошин агар бибини бардор азиз, газ бизаниш гуногор мешавад, барое ки ранги велик мехӯрад мошин беҳади бад камрасхода. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин шаҳри душанбеда 29000 сомонош нархша гуфтеса 198000 рубли русӣ мешавад. мошинча приба тоза бардор азиз, беҳади бад тоза, срочно фурӯхта мешавад. ҳолати техникиш беҳади бад хуб, хадавои мотор, коробка ҳамаш савол ҷавоб шахати. аккумулятори нав 10 моҳ ҳуҷҷат дора, харидор аниқ занг зана, муомила дора. мешини фақат ҳай мекунӣ мошин бекам буде, илтимос харидори аниқ занг занен ва барен бинен ай наздики савдо мешавад. рақамошон аст, дар тамосен, маълумотро аз худашон даст. бардорои азиз, баҳртон пешниҳод мекунем мошини навбатиро Opel Astra F дар кузуфи седана. соли барои седан соли 1992 мебошад. бардорои азиз, объём моторош 1.6, сӯзишвориш бензин ҳам газ ҳардуш дора, ҳар чӣ кор мекунад. коробкаш механик, мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин қарор дора дар шаҳри душанбе. нархи мошина 22000 сомон мегӯянд, 150000 рубли русиям мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки срочно мошин созай дар ҳолати хуб қарор дора. краска нарӯшкашам кор надора. хай бамперош аҳамият не, камтарак нарӯшка гуфтеса фарош қафош иминои уже гуфтигапо сӯхтагия. чизе ки аст сурада ба фикр мефаҳмед. рақамошон аст, сай харидоро бошен, дар тамосен, аниқ бошен харидоро, маълумоти бисёртара дастрас кунен. бардори ҷон, шерои нар, илтимос як бор ма хоҳиш мекунам, тамом дигар дар чӣ намегӯм, як бор сухан мекунам, ҳамчун бародарона дастгирӣ кунен. ҳамун 60 фоизи ки меҳмонен дар канали мо, бародарои азиз, таги комментарада кнопкаи подписатсия зер кунен, як дона лайка, шербача бумон, беплай, ҳар ям чизо обязательно занен. 1 секунд вақт мегирад, 1 секунд зиёд вақт гирифт намонен ҳамун чизо. далчи худи ҳозир мошиноро ба навор гуфтагем, илтимос мекунем то охира тамошо кунед, нарх навои мошин бузургам бинен, фарқиятшон ҳамисур гап, ҳама чизе ки аст бинен, ҳатман фикротонро нависонен, бо соат 14 навора интизор шавен. ё ки ди Москва скорее всего 4 не бардор ди Москва навора бо интизор. бародари азиз, бо як Astra ёфтем, соли 2006, мотор 1.4 твинпортай бародаро сепай. хоб тамошо кунем бародари азиз. хоб мошинча дишкои заводской баллоной 100%, баллонош 100%, баллоной 100%. хоб тамошо кунем бо диққат бародаро, ягон детали мошин кор надора. иш ҳам мақсад ҳам газ дора, ҳам бензин. хоб мошина хеле ягон кор кардагӣ нестам, фақат ҳам хеле овардагиам бародари азиз, хеле фасоно хеле ягон корш кардагӣ нестам. бовар кунед, яксола ҳуҷҷат дошта мақсад. бо диққат тамошо кунем мошинчара.
با دقت تماشا کنید برادر جان. حالت سالن شانشان تولمتون برادر عزیز. خب در عقب روشنای سالن لتا اینا برادر عزیز. در پیش الکتروپاکت مولتی رول. خب коробкаш механик кондиционер 100% кор мекард бардор азиз. Хоб инаҳа ҳабагеф сидели ҳама қоидаviy. Хоб пробегеш 293,000 пробег. Хоб ҳолати мотор шава бор мебинем иша. Ака миша уй мекини. Ҳа. Хоб бардор азиз ҳолати мотор шава бо диққат тамошо кунед. Ина мошинча мақсад нав даромадагӣ биде. хоб бардор азиз бисёр дастраҷӣ карав ай астраҷӣ мепурсен умуман ами бачаҳо ё астраҷӣ бисёртар мепурсен. Ина якчанд астраҷӣ ёфтем бардорот бо диққат тамошо кунед. хоб нарша чанд мегӯяд кеша иша мақсад нархи мешидагиша 55,000 мега. номра ка зер навурда мемонам марамат занг бизанем бардор азиз. чанд ака номро 907 32 30 05. бардор азиз бо диққат тамошо кунед. астраҷӣ ёфтем солиш 2007 нав омага бардор чанд қаш домашака 2 ҳафта шид ака бардор азиз 2 ҳафта шид мега омаданша. хоб 2007 мотор 1.4 сепай бардор азиз. мошина тамошо кунем бо диққат мошинча нахадуай. хоб ҳолати краска талаб нест бардор азиз. бо диққат тамошо кунед. дискои заводской балонои 100%. гира топшта як бор чарх мезанам бо диққат тамошо кунед. хоб тамошо кунед ҳолати багаж акибша тамошо кунед бародаро. мошинча мақсад навай. хоб ин мошино нав омагиан бародаро мега 2 ҳафта шид оманша растамошка кардагиан мақсад нарх наво туғри бигира ҳуҷҷат мекунанд. хоб дар ақиб ручное бародаро салон латай химическа каги мошинча мақсад нахадуай бародаро. хоб дар пешам ручной механик бидай бародаро бо диққат тамошо кунед. кондиционер кор мекуна ка кондиционер 100% мега кор мекуна бардар азиз. хоб пробегш 283,000 пробег доштай бардар ҷон. ҳолати мотор шава бо нишонтон метам тамошо кунед. акам пеша мемардор я бардор шака ҳолати мотор шава нишон метам бачода. хоб ҳолати мотор шава тамошо кунед. хай бардор азиз ами мошини нав даромадӣ нав омагӣ хелеш маълума нига кунем бо диққат. ина чашкиёш бардаро. хоб ҳолати фартук морда. хоб бо диққат тамошо кунед. ина бардор азиз инами пломбои заводскоиш мешава. мақсад задагӣ боша хелеш маълума не ки и задагӣ неста. хоб нарх шака чанд мегӯй 62,000 мега бо муомила дора. номра ака зер навурда мемонам харидори конкретда марамат занг бизанед ака қатъи муомила кунед. хоб номра ака чандай 911 00 93 марамат занг бизанед. бародар азиз бо як хечбеки гирифтем солиш 96 мотор 1.6 бензини холия бародар азиз бо диққат тамошо кунем. иам ягон мақсади хечбекам наручка краскаш кор надора бародар азиз. тамошо кунед синят кадаги навоздух мондаги бародаро тамошо кунед бародаро ҷон. хоб дискои простой 4 балони пачка бода бародаро бо диққат тамошо кунед. ҳолати чашкиё ақиба нишонтон метам. чашкиё бародаро задагӣ пусидагӣ варид надора тамошо кунед. заводской айхичай мақсад ки хеле и ҳолатошда ками бадай хеле мақсад
чашкиё беварид. Ин мошинча нигаҳ кунед нахадвай. Мошин гиред, инам хели мошин бигир. Аҳамият бите. Хоб, ҳолати салоншо нишонтон метам бародари азиз, тамошо кунед. Хоб, дар рӯи ақиб ручной салон лата. Мошинча тоза бародари азиз, тамошо кунед бо диққат. дар рӯи пеш ручной, хоб, коробкаш механик, хоб, бо диққат тамошо кунед. Пробег 176 000 пробег дора бародаро. ҳолати моторшо нишонтон метам. Ина бародаро ҳолати моторш. Чашкиёш бардар азиз. Хоб, фартук мордаш бародаро. ин хечбекал нарша 38 000 мегаҳ бо муомила дора. номра ка зери наворда мемонам, марамат занг бизане. номра ка 937 66 37. хуб бародари азиз, хечбек гуфтем солиш 1997 мотор 1.6 бародаро, бензин газ. Бензин газ ҳардиш кор мекуна бародари азиз. бо диққат тамошо кунед мошинчара. наручка краска мақсад кор надора. мошин нахадоай. ҳозир гирд атроф чарх мезанам, бо диққат тамошо кунед. хоб, мошин синят каги навоз духайб мегири, мақсад нархо туғри бигира, муомила дора, мақсад бо чақчақ мекуна қайтон. бо диққат тамошо кунед бародаро. ҳолати ақибаш бародаро, калонкои харбуза. ҳозир тамошо кунед. ҳозир ина бародаро ҳолати ақибаш. ака я бор дига чашкоша гуфти яка бибинем. хоб, ҳолати чашкиёш ина бародарои азиз. чашкора бинен заводской чашкои хучай, мақсад варид парид пушидагӣ надора. беха тамошо кунед. хоб, ҳолати салонша нишонтон метам. хоб, дар рӯи ақиб ручной салон лата. тоза мошинча тоза бародари азиз, тамошо кунед. хоб, дар рӯи ақиб ручной передача коробкаш механик, кондиционер кор мекарда бародари азиз. пробегиш хоб 264 000 пробег дора бародаро. ҳолати моторша нишонтон метам бародари азиз. бо диққат тамошо кунед. ҳолати чашкиё заводской заводин намаро бинед. хоб, фартук морда. хоб, ака нарша чанд гуфти акаера? нарша 42 000 мегаҳ бо муомила дора ака. муомила дора. бозор ягон чи накард ака. навовардаш мега мақсад. хоб, номра ака зер навордам мемонам бародари азиз. каси конкрет харидораш занг бизана, ака қати муомила куна. фақат хоҳиш мекунам мақсад беҳуда занг назанед мега. хоб, номро чанд ака? 900 94 35 95. марамат занг бизанед бародаро. хоб, бародари азиз, кемри ёфтем. кемри дай литш будай бародаро, эскаш набудай. хоб, тамошо кунед бародари азиз, солиш 2011 мотор 2.5. бо диққат тамошо кунед. мошин мақсад ягон деталаш хеле наручка хеле ягон деталаш мақсад кор надора. балонои заводской, хоб, дискои заводской балонои 100% бародари ҷон. бо диққат тамошо кунед. гирдиш чарх мезанам. хоб, хоб бародаро, бо диққат тамошо кунед. вагонай мега ҳоли мақсад ягон кор карди нестай. хоб, ҳолати салонша нишонтон метам, тамошо кунед. хоб, дар рӯи ақиб электропакет, салон кожа. хоб, 4 дар электропакет, блокировка трезо, мултирул, коробкаш автомат. хоб, монитор, сиди салон дай бародаро, обогрев сидельник, кондиционер кор мекуна. хоб, пробегиш. хоб, пробегша нишона надесаиҷада. хоб, ҳолати
ҳолати моторшон нишонтон метавонам бардоро тамошо кунед. ина бардоро мақсад мошин вагон мега ҳоли ягон кор кардаги нест. Мисол аксариятш тоза мекунад, нест усо химическа мекунад. Ин мошин мега чанд кашида ка овардан ша? 10 рӯз шида овардан ша, яка ягон корш кардаги нест. мақсад намехе овардаиш кадоме ки мегира мақсад бо худаш меҳнатш мекунад бардоро азиз. Я тамошо кунед. Хоб нархша чанд мегӯяд ка? چند خاکه؟ خب نرشه 120,000 میگه با معامله داره. نمره کار زیر نوردم میمونم برادر عزیز کسی کنکرت نخری داره زنگ بزنه که قطعی معامله کنه معامله داره میگه. خب نمره چند که؟ 908 98 56 26 برآمد زنگ بزنه. خب برادر عزیز نکس یافتیم سالش 95 موتور 1.6 برادر عزیز گاز بنزین هر دیش کار میکنه. خب ماشین یک ساله حجت داره. ماشین مقصد کراسکار نجوکه کار نداره. تماشا کنیم برادر عزیز. خب دیسکای پرستیج بالونای پیشش 100% بوده، بالونای عقب 70%. تماشا کنیم برادر عزیز. گرد اطرافش دیگه بار چرخ میزنم با دقت تماشا کنیم. خب задник камера дошта бардор азиз. Хоб ҳолати салон шоя бо нишонтон метам бо диққат тамошо кунед. Хоб дар рои ақиб электропакет, салон лата, чихол кашдаги бардоро, мошинча тоза мақсад. Хоб бардор азиз 4 дар электропакет. Хоб передача коробкаш механика, монитор дошта бардор азиз. خب پرابگش 245,000 پرابگ داره مردانه. خب حالتی موتور شب نشون تامتم تمام شد برای آزاد ماشینای فروشی. خب حالتی موتور نشون تامتم اینا چشمکیاش بردار عزیز. خب فارتوق مرداش. برادر عزیز نرخش اکا چند گفتی؟ نرخش 30,000 میگم مقصد با معامله داره کسی کنکرت نخرد داره. نمره که زیر نوردم میمونم خرید داره انیق مقصد زنگ بزنین مسئولیت کنین. خب نمره چنده اکا؟ 907 48 49 49 مرامت زنگ بزنین برادر. خب برادر عزیز با دقت تماشا کنین. اسراجی افتیم اسراجی ترکوز خچبکی. خب سالش 1998 موتور 1.6 بردارو نو موتورش کاگه میگه. خب حالتی کراسکش خوبه مقصد یگان دتالش کار نداره. برادر عزیز با دقت تماشا کنین ماشین چرا حجت داره 8 ماه حجت داشته. دیسکای پراستای بالونای 80% اوزی گرد شرح میزنم با دقت تماشا کنین ماشین چرا. خب بود خط تماشا کن. حالت سالن نشان تومت برداره در عقب روچنای. خب سالن لتا. خب ماشینچه تازه مقصد خمیسکه کاگی تازه برداره عزیز با دقت تماشا کنید ماشینچه را. خب در روی پیش هم روچنای برداره عزیز بلاکیروفکا درو. خب коробкаш механика канцелер кор мекуна ка канцелерш кор мекуна канцелер канцелер буда бардор азиз тамошо кунед мошинчара. хоб ҳолати мотор шава нишон томатам. мотоша хоб дӯстои азиз ҳолати мотор шава нишон томатам тамошо кунед. ина бардоро бо диққат тамошо кунед чашкиёш. хоб фартук морташина бародари азиз тамошо кунед. нархи рака чанд мегам? нархша 47,000 сомон мега ки мақсад бо муомила дора. хеле ягон задаги парог марог пӯшидаги неста ки ҳама 100%. ҳамаш 100% мега. خب نمره که زیر نوردم میمونم خریدارای کنکریدم مرامت زنگ بزنین. واریانت های علیش هم داره که یگون
Старекс қатия газаки Старекс боша мақсад алиш мешидай. Хуб номра кара рӯй наворда мемонам чанд ака номра? Номра ака 918 57 21 59 марамат занг бизанем бародар. Хуб бародарои азиз дути ёфтем дути солиш 2001 мотор ДВД бензини холе бародарои азиз боди хат тамошо кунен. Хуб мошинча краска наручка без царапинай ҳаракат кунед тамошо кунем бародаро. Хуб диска балоной заводской балонои 100%. Хуб кирда атроф шия чарх мазанем боди хат тамошо кунен. ҳуҷҷат дора ака? ҳуҷҷат дора бародарои азиз. Хуб ҳаракат кунед ин ҳами бампериш камтара камҷаш мақсад кор дошта бародарои азиз тамошо кунед. Хуб ҳолати салон шаҳр бо нишонтон метон бародарои азиз тамошо кунед. дарои ақиб рӯшноя бародарои азиз. хуб кожни салон буда чихолои нав кашидагӣ ҳолати дурун шаҳр бор тамошо кунем бо диққат. хуб дарои пеш электропакета регулировка боковой. хуб мултирул будай бародарои азиз передача коробкаш механикай кондиционер кор мекуна? Кондиционер кор мекуна 100% ҳамаш қоидавия. хуб ҳолати мотор нишонтон метон бародаро тамошо кунед. хуб ина бародаро моторро тамошо кунед чашкиёш. хуб фартук мордаш бародарои азиз. хуб ака нархша чанд мегӯра? 60000. хуб нархша 60000 сомон мега бо муомила доштай. бозор ягон чи нарх карда ка? оли нархш накарда мақсад вариантҳои алиш ҳаста ка ягон суса. хуб вариантҳоро мебинем. хай вариантҳоро мебинем. хуб номра ака зер наворда мемонам каси конкретна харидора занг бизана бародарои азиз беҳуда занг назанем фақат харидорои конкретна занг бизана. хуб номра ака чанд ака номра 988 62 62 12. Салом алейкум бародарои азиз подписчикои гиромқадр ҳама касаш омадин ба канали Top Production of Behuni. лайк конед обязательно комментарий кунед шероина саломат ва зинда бошед. ранган вақта 10000 рубл ва 20000 рубл барои лайк барои комментарий ҷудо кардагем. мошинаро тамошо кунед. Production of Behuni. дар бозии мо кайсия билет беҳад кам 10899 дуна билет. нархи билет ба ҳама дастрас 250 рубл. касе ки 10 та мегирад туҳфа карда мешавад. 4 билет 1000 рубл. 60 та конверти пулӣ ва 3 мошин 3 дона чоргӯза. Now you hear the back on me. Production of Behuni. Now you hear the back on me. салом алейкум бародарои азиз подписчикои гиромӣ ҳама каса хуш омаден ба канали Top мошино. старт бозии нава мехусагии шуморо сар додем ки ранги ҳар вақта 10899 дона билет ва 60 дона конверт билет 3 та шоҳгӯзаи пеш лайк обязательно назанен. старт сар шид 4 рӯз 3 рӯз пас дери финали бозӣ мешавад. главни шоҳгӯза бародарои азиз Mercedes Benz
خیلی که وعده کردن خیلی شما می‌پرسین بعد تمام صنعتش پیش بزرگ بارودور عزیز سویچ پیش کلیون کا پیش رنگ تگ نویس به یکم پرابلم چورت که بالون نو حالت پیش خب کلیون کا پیش کرده سامانچات توزا دیم شوجا بارودور عزیز دیگه سوال جواب شده تو خدمت پرایوت کردن به یکم کاملی سالونتاش اینو کرده چورت که بالون شپالو نو و تمامی صنعتش میگن قبول میکنن خیلی کلیوی که مدل بازی میمونیم تون همتون میدونیم سیم شوجا بارودور عزیز موضوع فکر میکنیم بسیار تون شاید این ماشین بشناسین ماشینی که در کانال برادرتیجی بود یک دونه رفتنه این سستانی سرویس که شاید در شهر یگون دونه باشه قریب تاگی همین پلی خیجبک مدل که این سستانی خوبه موبایل تدریجی رحمت میگوید چورش که بالونای نو بالونای 6000 سوم هیچ نبودن نمیستم موتور پریورا باکوی پریورا سالونچاش با تمامی درجهش در اون بیرون نبینین خیلی همتون میفهمین به هر مشکل توزیع ما فکر میکنیم این خیلی سریعی کامل لایک ور ازن ساستاف پروست ساستاف کینوگای با خاطر شما کیس و بلیت کام لوبوی تاجیسو بسات که حاضر میتونی پروست تاک کام شنا که اشتراکی بودیشه 4 بلیت 1000 روبل 10 دقیقه گیرید یک تا توفا کردم میشه 54 شین با نام فاروق میبرم چک کن روان کن انتظار شین تیچن یک دقیقه یا کی 40